Парвардигор аз шумо розӣ боша. Э, шерон на. Ай, ҷони ширине. Ах, мах шурӯъ кунам, бо кадме чишм накне. Бие тавлезеби. Чӣ ҳол доред, наздисте, тенҷаке, корот хубанд? Шаб бахайр. Ак мо ҳамин шав зинда дорем, ҳамин ҷура шав эфира гирем, чақчақ, чақчақ. Касе омади, дар рӯи экран бор бизан, то шо лайк шавад, дӯстон. Хуб, рафт, ҳеҷ гап надорам. Овоз набурашед. Тез бибошед. Хуб астед, тенҷе? Конечно. Ёда барам. Ай, боши, боши. Хуб астед, тенҷаке, назаке? Ҳамат хуб аст? Салому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Хуб астед, тенҷе, назе? Салому алайкум. Алайкум салом, шерони нари майдон. Аз ҷумла подписчикон зӯру тавоно ҳастем. Беҳтарин шумо ҳастед. Ана, шеро. Ака божан, як лайк задам. Машаалло, якм ина мардак як лайк зада, шумо шиште. Лайка чӣ хел мезанем? Дар экран ду бор мезанем, пешонади, дам рӯи телефон мезанем, хел лайк мешавад. Лайк шуд, одам бисёр медорад, чақчақ, гуногун, суҳбат, нағз, тинҷ. Хай ку биёе. Э, бачаҳо, ин рӯзоро ёд мекунӣ, ин чақчақҳои мана ёд мекунӣ. Оли ришам бироя, бо мӯи сарам бироя. Як прическаҳое кунам, як формаҳое кунам, эҳи. Мардуми Кӯлоб да кунен сели вазмина, медонам. Худованд нигаҳбон боша мардуми Кӯлоба. Бале, мо дар Инстаграм сторисо кардем. Прическа гап нест. Бале, саломат бошем. Прическа ай худам. Ин орзуи ҳар як кал аст. Боши. Бахши, бачаҳо, кам дар грипп шудам, чӣ хел шудам? Инам телефона лебор. Тамом. Албатта, албатта, хуб астед, тинҷ. Саломат бошед. Привет, привет. Сахт бача. Салому алайкум. Алайкум салом, дӯстони азиз. 50 нафар шидед. Дар рӯи экран ина ман нигоҳ дорӣ. Дар рӯи экран ина та бачлик бизан, мезани, лайк меша. Лайк шид, YouTube паҳнш мекунад, одаморо хоб бедор мекунад, хезе мегӯям, воҷон да чия? Эфир. Дурӯғ сахт шида. Яъне рекомендация метиҳад. Салому алайкум. Алайкум салом, дӯстони азиз. Хуб ҳастед, тинҷе? Кия кадом шаҳр нависта истода? Дина бачаҳо ай ҳар шаҳрро навистанд. Кадоме ко кадом шаҳре нависта истода ва соату чанде? Соат ина дар мо дар Москва қарор дорем, 00:09. Чӣ гапай, ака? Ҳар шаб чӣ гапай, дӯстони азиз? Шита суҳбат карда, қати ёру дӯсто, зиқиёра паронда, ака мо бо шумо ҳам хеле дига омӯхта шудем, широна. Барои регистрация як каса реклама карда будӣ, кора кашондаистай. Кора кашондаистай, бугӯ, бародарҷон, хеле кор нака, ки хафат мекунам. Ва праздникҳоам барои ҳам қачун. Албатта, албатта. Ҳамун ҷай, бачаҷон, ҳама. Ман дар Сафонова, Смоленский област, ина Сомон. Э, Сафонова, мардуми Сафонова сози, тенҷе? Акай Раҳматулло соза, акай Мирзо, бале, Мирзоалим. Баъд уҷа бо кӣ буд, ай Доғистон, тага фуромӯш кардам. Вай созан, тенҷа. Ана боз кӣ буд ауҷа? Бобои мулло буд. Масҷид кор кардасте, масҷиди Сафонова кор кардасте, дӯсти азиз? Имомаш кия ҳозир? Чӣ хеле вазъият? Бачаҳо, 100 нафаре, дар рӯи экран ду бор бизан. Э, Алло баракатон тия. Ай ҷон шагардеми. Худованд ҳамта калунат кунад. Уҷа. Не, ҳамаи ҳамаи ҳамҷа. Акай Бобоҷон, номерои худут чандай? Номерои мана бинавис. Ҳаму чиза копировать ка, партоб. Ҳо, ҳамаш, ҳам чизе ки ман ҳар шаб мекардам. Як гап занем. Тамом, тамом. Как ты, Зеленский? Что за Зеленский? Кто такой? Ҳаму унам тана тана ҳамусина. Ак, чӣ ба лайк намемонӣ? Гап байни хунда ишканагӣ. Чӣ ба лайк намемонӣ? Бах. Ты похож на Зеленский. Зеленский на меня похож. Я не клоун, он клоун. Салом алейкум. Аэропорт Жуковский чӣ хеле, Тоҷикистон Жуковский. Ҳол ҳози проверка сахтай, дӯстон. Бачаҳо, ҳамҷа 200 нафаре, илтимос, нигаҳ кунед. Унам телефонам. Инам телефона диде, дӯстон, ина манам, ина ҳами манам. Ина. Ин дар рӯи экран ду бор бизан. Ина дар рӯи экран ду бор бизан, лайк мешава. Зурот набиёя. Лайк кишид, одам бисёр мешава. Чақ-чақ хуб мешава. Чӣ фарзанд? Чанд фарзанд доред? Чор нафар, алҳамдулилла. Хуб, салом. Худованд шукр, ҳама тинҷ. Мардуми Сафона дар ҳақ дуо мекунанд. Мардуми Сафона одамои хубанд. Аллоҳ нигаҳбонш боша. Аллоҳ нигаҳбонш боша. Ака, фаҳмидем, ки як моҳ пеш як каса реклама карда будӣ. Ёд дорем, тоҷикай. Чӣ реклама будоне? Шайтонҷон. Хуб, ту садқаи лайк мешӣ. Агар не садқаи лайк мешӣ, ту садқаи ями суханои мешӣ. Даҷа қаврта мекунӣ. Гумша ҳамҷа. Бесте, бесте, ҳеҷ наре. Хуб. Салом алейкум, салом алейкум, салом. Алҳамдулилло, хуб ҳастед, тинҷи. Дӯстони азиз, ҳамин коре ки мо дина даст гирифта будем, коре ки дина даст гирифта, паре 2 рӯз шид. Мо дар тӯли 2 рӯз чанд сум ҷамъ кардем? Общий. Общий. 300 шид, общий 300 000, яъне ки дар мо 400 000, 300 000 ҷамъ кардем. Хоҳиш мекунам, 100 000 дига бояд мо ҳамшаб ҷамъ кунем. Биё, хоҳарнон, шахсҳои нав дуромадаям, ман шуморо мегум, чӣ гап аст. Хуб, хуб, дӯстон, мега бара, куҷое мере рафтан, майлиш, мерам. Нигаҳ кунед, дӯстони азиз, дар мо 130 000. Аму сурата биёр, намедонам, ман нафаҳмидастам. Номератро ки ина рақамо дар рӯи экран навиштагиан, охи чӣ бугум уна? Ҳа, 991 176 39 13. Бачаҳои азиз, исби бача, ирусби, ин ҳа ҳами хоҳара ки дидаи соде шумо, мақсад дар ҳамиҷа ҳамроҳи модар, ин ҳами хоҳарҷон ҳамиҷа шиштагӣ, ин модар дар иҷа шиштагӣ. Мо 2 рӯз шид, ба хотири ин ҳами пой ҳами хоҳар, ки хай ҷо печундагӣ бояд ба букшояш привязкаш кунанд. Ин ҳами хоҳара пош қоқ шид, яъне ки 8 моҳ пеш лифт меҷиқаш. Вақте дар Пятёрочка кор мена, мега бор кунам, пора лифт меҷиқа. Баъдан ҳами пора 8 моҳ табобат мекунанд, ки яъне ҳами по соз шавад, то набуранаш, ки раго кандагӣ, уже по қоқ мешавад. Ана барои буридани, партофтани ҳами чор чилик, плюс бо айтанаш пӯст мебаранд, дар иҷа медузанд пора, то маҳкам кунанд. 800 000 фармиданд. Мо чӣ кор кардем, дӯстони азиз? Ин хай паси экран, алҳамдулилла, 400 000 ҷамъ кардам. Бо ина мо 2 рӯз шид, аввалаш аз Парвардигор, аз шумо талбида шудем, бигем, 277 000 ҷамъ кардем. Дар мо 130 000, сесад чанд қадр, 277, 277 ҷамъ кардем. Дар мо намераса, ком Сбербанк будро бинамаш, дар мо 130 000 дига намераса. Ба он хотир, бародаро, ина карташ, ина хоҳар дар пеш мо аст. Ябора ҳамҷа бикушоиш мешава, хоҳарҷонозӣ, ябора бикушош. Инаҳа, ина, дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, дар мо 130 000 дига дар кора. Ба хотири Худо, дӯстон, як ҳаракати дига кунед. Ин ҳами картаи хоҳар худшай, сумои гузарондагии шумо ҳастанд. Як бародар суми калон хайр кард, алҳамдулиллоҳ, дина яташ 29 000, як бор 4000, як бор 5000, як бор дига 20 000, як бор дигар дига 19 000 партоф. Алло баракат шития. Инами хеле, алҳамдулиллоҳ, сумо ҷамъ шидан омадан. Худованд хайртон тиҳад, дӯстони азиз. Як ҳаракат кунем, партоем. Бояд мо, иншаалло, аввал ахирш Парвардигор ва шумо сабаб шаве, ки ҳамеша мо ҳамин сума ҷамъ кунем, ҳамин хоҳар аз ҳамин мушкилӣ бирорем. Меравад, ҷарроҳиша мегузаронад, иншаалло. Ба он хотир, дӯстон, лайко каман, ҳоҷӣ. Охай, лайк ин ҳаминҷа 300 нафар тамошо дора. Ин ҳами нигаҳ ками, ҳар кадомаш чилики солим дора. Алло, солим бошанд. Ин ҳами мана нигаҳ, ин ҳами нигаҳ ка, ин ҳами телефона дида, мана тамошо дорӣ. Ина дар ина ду бор мезана. Ту сум дорӣ, надорӣ, лайка бизан. Охи, агар ки бахилам бошӣ, Худованд бо аҷрша метия. Як кас дига зиёдтӣ медора, ягон пулдор, ягон магазиндор, ягон тиҷораткори хуб медороя, нега ина бобоҷон бигираш. Ба ман суҳбат карданӣ бошӣ, бародар, номрома пурсеси, ҳамин номри хоҳар занг зад, ина суҳбат кунем ба ҳамин. Салом алейкум, ҳоҷӣ. Ба ҳам хотир, дӯстони азиз, бетараф набесе. Хоҳарҷон ин ҳамиҷа аст. Ҳозир ман нишон метим, чӣ хел пош аст, чӣ хел чӣ намудааст. Ҳозир, иншалло, ака, хайрияти коз вақти привязкаш омадем. Букшош, хоҳарҷон. Вақти привязкаш омадем. Илтимос, ам карташай, ягай, даҳай партофтан гири. Алло баракатон тиҳад. Хуб, бизанед лайка, ба хотири Худо лайка бизанед. Дар рӯи экран тик тик бизанем, экран нигаҳам доред. Хонаи хидмай, бале, хонаи хидмай, алҳамдулилла. Дурустӣ, хоҳарҷон омада, дар ҳамиҷа аст. Ҳамун лайка бизанед. Сум надорӣ, лайк бизан. Сум надорӣ, дар ҳаққи хоҳар дуо кун, Худо шифош бития. Хуб, дӯстони азиз, ман почаи хоҳара маҷбур мешавам нишон бидим. Барои дина бачаҳо бисёр пурсиданд, ки нишон надодӣ, нишон надодӣ. Бечора нав привязкаш карда буд, ман нишон надодам, аям телефон нишон додам. Имрӯз маҷбур мешавам, ки хай, на, нишон бидим. На, хай, и левомиколай, и дигариш, хай, бинтай. Ҳамин хоҳарҷона мо ҳозир поша мекушоем, дӯстон. Мебине, ки чӣ намуд бояд ҳамин пора бибиранд. Ин почаи хоҳара мебаранд, мутаассифона, бачаҳои касе аст. Агар шумо битунед, картаи хоҳар дар рӯи экран навиштагӣ 991 176 39 13. Холида мебурад, хоҳаро, Холида мебурояд картаи хоҳар худшай. Дӯстони азиз, илтимос, лайкҳоро бизанед дар рӯи экран, то мардум бисёр бидуранд. Апа, ай шаҳри нав, ай шаҳри нави Тоҷикистон. Инами хоҳарҷон, инами почара Худованд ака сабрш тия. Инами хел почаи хоҳара мебаранд, инамҷара мебаранд. Иҷаш ҳозир инаҷа и зардовая, ин хеле мекунад. Ҳозир, ака, бояд гиҷора бибаранд имена? Ягон чиликш вообще мемона ё намемона? Яъне ки сарсари ида чилик майдака мебарану ини иҷара полностью хел. Ранги реконструкция пластически барои барои қимат. Як сима кай мекуна, кай карда? Операция мегӯям, барои чи ки охирон бо рентген кардан, ин устухона ҷобаҷо шудагӣ набуданд. Ба ҳам хотир қоқ шудану ҳозир тамом полный қоқ шудагиаю. Қоқ шудан. Чорта сим буд, дуташа гирифтан, дута чилики сеюми панҷум ҷобаҷо шуд, гирифтан, дута монда. Накоз вақти оператсия мегиранд ин симора, мекушанд. Агар дурун устухона бо ҷобаҷо нашуда бошад, мумкин бо бисёртар гиранд. Ин хоҳарҷон дар Пятёрочка кор мекард 8 моҳ пеш. Дар вақте грузба бор мекунад дар лифт, ҳамиҷара лифт меҷиқад, дар мобайни бетона лифт мемона, ҳамин поча мешикана, раго мекунанд. Ин 8 моҳ табобат карданд, ки мисол мегӯем, то ҳамин хатяби қоқ нашава, соз шава, ки мутаассифона суғуно ҷобаҷо нашуда, раго кандагиш, чилиқҳо қоқ мешаванд. Ба ҳамон хотир маҷбур шуданд. Барои чӣ қимат шуд, ҳисоб доранд, ки баъзе одам намефаҳманд? Барои чи ки ранги пластический операция буря, барои ҳамға қимат. Яъне ки бо аз танатон пӯст иро полный ҷамъ мекунанд, форма метиҳанд. Чиликоро мепартоянд, баъд бо бояд форма тиҳанд, ки наметавонанд кози чиликоро гиранд, холигия бояд ягон чи ки маҳкам кунанд, холигия пур кунанд. Бале. Барои ҳамо. Хуб, дӯстон, қариб 300-400 нафаре. Ба хотири Худовандам телефона нигаҳ кунед, дӯстони азиз. Ҳамин почаи хоҳари 20-солаи худмон аст, аз Тоҷикистон, аз шаҳри Навай. Касе мегӯяд, ки аму чи Пятёрочка кӯмак накард. Бечора, ина 8 моҳ шид, кӯмакш кардан, ҳамин қашид. 800 мегӯм, 400 000 пас экран ҷамъ мегӣ, ки маҷбур шудем, 3 рӯз шид. Аввал, Худо аз шумо. Талбида истодем, бародаро. Инам барои чи ёз файроз кардем? Инам ҷара бибине, ами экрани телефони ҳар як кадам дар рӯи экран ду бор бизанед, инам хеле лайк мешавад. Вақте лайк бисёр шуд, бачаҳо бисёр медуроянд, шояд ягон пулдор медурояд. Дар мо 130 000 дига дар кор аст. 400 буд, мо, алҳамдулилла, уже ҷамъ кардем 277 000 ша. Дар мо дар кор, дӯстон азиз, 130 000 дига. Карта, картаи хоҳар хичай телефон хак. Хоҳарҷон, ҷамъ гириш, касе бушу, тоза кун. Бо чӣ ту бугум? Охи, як ҳана дар ҳамин хонаи худ ман миннат накунем. Ина, шукр, ҳамиҷа карташай, дӯстон, ягай даҳай. Илтимос, ҳаракат кунед, дӯстони азиз, иншоалло савоб мегирӣ. Ба хотири Худо, ба хотири ҳамин хоҳар, бародаро, кадмед ки наздик ҳами Люберцы, биё, аз наздик дар хонаи ман бибинеш. Ҳамон хотир оператсияш мекунанд хоҳара, сум дар кор. Ман имшаб сеюм шаб, сеюм шаб, сеюм шаб аз Худову шумо талаб карда, бародаро. Дар мо 400 000 дар корай. Шукр, уже мо ҷамъ кардем 130 000, гай 400 монда, 277 000 ша бигем, ҷамъ кардем. Ин, алҳамдулилла, ҳози уже партофтан сар шид. 2000 Саид Неъмон партоф, Баҳодур 500 рубл, Аҳлдин 500 рубл. Люберцы чи, улица Угрешский, Угрешский, дом 28, Угрешский, дом 28 бизанед. Ина, дӯстони азиз, ҳами хел, илтимос, бетараф нависед. Картаи хоҳар савоб мешавад. Илтимос, бародари азиз, медонам, баъзе намефорату, аммо кори хайр аст. Худованд ҳеҷ каса ба ин рӯзо нарасонад. Ман инҷо 300 нафарам, ман даже лайк задана нишон додам, ки чӣ хел дар рӯи экран мана тамошо доред. Дар рӯи экран бизанед, ки лайк шава. Одамое ки сум напартофтен ё курси нестанд, бидроянд, аммо лайка намезанед, бо сумпартҳо як хеле дӯст, ҳамаро дар назар надорам. Ба ҳамон хотирам 130 000 дига дар корай. Ба хотири Худо, дӯстон, бетараф набесте, ҷамъаш кунем. Тоҷикистон роиш кунем, арзонтар кунам. Нигаҳ кунед, ин бечора дар ҳамин таҳти назорати як врач то ҳозира омад, ҳакоз маҷбур мешавад бибараш. Бол мерава, врач меёбад. И азоб, и модар мерава Тоҷикистон, аюс омада метавона, наметавона, ин моментоша фикр кунед. Ба ҳамон хотир, дӯстон, бетараф набесте. Алҳамдулиллоҳ, ягай даҳай партое, савоб мешавад ба Худо дар ин рӯзи ҷамъа, бародар. Ин ҳамҷа гузашта иста, ман номотона мехонам ҳозир. Ака Боҷон, номеро дар кор. Инам номрои дар экранам, номро қати занг бизанед, дар даст ма ина суҳбат кунем. Хуб, ина ман мехонам: Мағфират 500 рубл, Саидашраф 150 рубл, Моҳрухсор 500 рубл, Саиднеъмон 2000, Баҳодирҷон 500 рубл, Аҳлдин 500 рубл. Ҳамин қа ҷамъ шуд. Алло баракатон ти. Я ҳаракат кунед, дӯстон, савоб мешавад ба Худо, ба Худо, ба Худо савоб мешавад. Хуб, ҳамиҷа нагрезе, 300 касе нареж. Чӣ гапа мере? Тикток тамошо, як хеле уҷа дракон мезане, як хеле да уҷа қиморбозӣ мекунӣ. Ҳамаро дар назар надорам, бо дар боло бизанам. Ин ҳамин кори хоҳара буд кунем. Хоҳарҷон ёш, оли шавҳар надора, як модари пир дар ҳамиҷа дора. Ҳатто модари бечора дар склад кор мекунад. Гуфта, модарро ёрдам кунед, зад дар пошт, хеле шид. Салому алайкум, акай Бобоҷон, чӣ хел катитон алоқа борем? Ин рақамҳо дар рӯи экрананд. Бахшиш, Ҷалолиддин, успех накардастам. Дӯстон, я бисмиллоҳи як кунед, я ҳаракат кунед, иншоалло савоб мегиред. Ба хотири Худо, 130 000 да модар корай, 130 000 дига. Я ҳаракат кунед, дӯстони азиз. Бачаҳо, ҳамҷа 500 нафаре, дар рӯи экран бизанед, дар рӯи экран бизанед, дӯстон. Ина, дар рӯи экран инам та ду бор бизан, лайк мешава, одам бисёр медрояд. Алло меҳрубон, шифои комил, саломат бошед. Чӣ шуда ин хоҳарча? Ин хоҳарчара почаша лифт меҷиқа, қати битон. 8 моҳ пеш ҳамун чилико қоқ шидан, бояд бибурам, партояшу. Дӯстон, ки мега урусотра Зеленский гуфта истодиан, дафшон ки иди работай. Ман работай, работаю, эй, дорогой, работай. Алло шумо розӣ боша, акай Бобоҷон, саломат бошӣ, Алло баракатон диҳад. Хуб, Зеленский, как дела? Э, какой Зеленский? Меня зовут Али. Хуб. Где работаешь? Где вы не работаете, я там работаю. Хуб, ака, гузашт ай номи Ғаюр. Ин ҳозир мехонам. Эҳромиддин 1000 рубл, Ғаюр Усмонович 1000 рубл, чи, Фузайл 100 рубл. Ҳозир ёша мехонам. Бо Фузайл 100 рубл, Қобилҷон 2000, Қурбоналӣ 500 рубл, Мағфират 500 рубл. Хай, таҳша хонда будем. Хуб, дӯстон, я ҳаракат дига кунед, иншаалло. Я бисмиллоҳ бигӯед, Алло баракатон тия. Хуб, ин ҳами хоҳарҷон навиштааст бо ҳами экрана, бо ҳами телефони худаш. Ин ҳамҷа хоҳарҷон бо ҳами чи худаш навиштааст, ҳамҷа ба телефони худаш, ҳамҷа дар экран навиштааст, ин худша. Салому алейкум, акаи, хоҳар чӣ кадай, ма наомадем. Ин хоҳарҷони азиз 8 моҳ пеш дар як Пятёрочка кор мекунам, дар грузовой лифт мега бор бикунам бора, ки ҳамун лифт меҷиқаш қати битон, чилико мешкананд, ҳамихи қати по ҳам мешкананд. Ҳами 8 моҳ табобат карданд, ки мутаассифона соз нашид. Ба ҳам хотир чӣ кор карданд? Чилико хок шуданд. Боро чиликоро бояд бибуранд, хоҳара поша восстановить кунанд. Барои восстановить кардани ин 800 000 гуфтанд. Мо уже да бигем, алҳамдулилло, ҷамъгир кардем. Да мо 130 000 дига бигем дар кора, ки ба ҳамин 800 000-а бираса. Хуб. Генабукин, я похож на клоун? Я же не клоун, я человек, я доктор по пересадка волос. Ваш Зеленский — это клоун. Давай не будем об этом говорить, хорошо? Дар кадом номер парто? Ина рақамҳоро хоҳар дар рӯи экран навиштаистед, дар поёнам закрепить анд: +7 991 176 39 13. Хуб, мехонем дигарша. Хуб, мехонем. Машҳура 500 рубл, Маҳмадзоиршо 500 рубл, Эҳромиддин 1000 рубл, Ғаюр 1000 рубл. Хай, таҳша хонда будем. Он двойник зам. Зеленский на меня похож, я на него не похож. Человек паук. Узбек или таджик? Я человек, человек, я таджик. Ты откуда? Я из Таджикистана. Из солнечки Таджикистана. Бародаро, 100 рубли партои. Бале, бародарҷону азиз, я ҳаракат кунед, бисмиллоҳ кунед, савоб мешава ба Худо, ба хотири Худо. Я просто шучу. Ха, знаю, все нормально. И имею в виду по нации, все мы люди. Я слышал, я сказал же, я таджик. Точно похож. Ака бобоҷон, сози, шукр, алҳамдулилла. Ребята, я, конечно, все понимаю, здесь не место для таких шуток. Вы прекрасно понимаете, что это, зачем вы так шутите. Здесь я такими вещами в общественном месте не шутят. Правильно говорит брат. Иҷа чӣ талбандагӣ боша? Ҷои талбандагие надро, хуб хайҷа. Привет с Якутия, бро. Привет, здоров, дорогой. Хорошо, дай Аллах тебе здоровья. Хоть немного я тебе смогла 500 рублей помочь. Спасибо вам огромное. Давай я на русском буду говорить. Здесь у нас прекрасная сестра из Таджикистана. Давай, это открой мне картинки. Работала в Пятерочке. 8 месяцев назад она работала в Пятерочке. К сожалению, она попала в грузовой лифт, который нажала и сломала его ногу. Сломала, вот сейчас должна вот это пять пальцев вместе вот это ног резать. Хорошо, будут оперировать, за это 800 тысяч рублей просили. Мы в течение 3 дней уже на эфир просим от людей, собирали уже почти 670. Ну, остался 100 тысяч, 130, если не ошибаюсь, правильно? 130 тысяч остался, чтобы 800 тысяч собирать. Если эта сестра пойдет, мы сделаем операцию в больнице. Все. Вот это полностью, к сожалению, вот так. Сестра 20 лет, но молодая, не замужняя, к сожалению. Вот так случилось. Ну, это все испытания из Аллаха. Дай Аллах. Вот его карта, это экран закреплен, если у кого может, сколько хочет. поможете. Если нет, пожалуйста, здесь лишние не пишите. Зеленский, Меленский, хорошо? Нависай: салом, ҳаромхӯр, руд нур надорад. Хай, чико кунем? Алҳамдулилла, чанд қай ҳаст, шукрай ба ҳамешам. Когда я вам объясняю, когда вы не понимаете некоторые, я очень разозлюсь, хочу вам поругать. Ну, это не по-человечески. Давай не будем друг друга обижаться, да? Хорошо. Бачаҳои азиз, я бисмиллоҳ мекунем, ин авоз мехонам. Фарҳод 200 рубл, Абубакр 300 рубл, Парвиз 200 рубл, Ситора 250, Хайриддин 1000, Манзила 90, Шавкатило 100, Машҳурас 500, Маҳамадзоир хайпош 500. Ҳамеша хонда будем. Бобоҷон, ты красавчик. Спасибо большое, благодарю. Салом алейкум, бобоҷон, акасози хуби? Алҳамдулилло, бародаро азиз, 2 рӯзи, 3 рӯзи, алҳамдулилла, ҳамҷа талбида истодем. Иншалло, хейтероро гӯш накунед, инҳо месӯзанд, но мо иншалло ҷамъ метиҳем. Касе хайр мекунад, на ба хотири ман мекунад, на ба хотири хоҳар, ба хотири Худо, қиёмати худаш мекунад. Рӯзи қиёмат номаи аъмоли ҳар кас дар дасти худаш дода мешавад. Ягон кас ай савобаш наметиҳад беташвиш, бихоҳа, ай гуноҳош метиҳад, ки дузах барен, ҳамун ҷарам бо ҳаракат мекунад, ки битиҳад. Не говори так, он харам не кушает, они помогают этого девушку. Машхура, раҳмат. Здравствуйте, все, кто вам отвечает: если добро исходит от ребята, его следует совершить. Если же они не исходят от ребята, его тоже следует совершить правильно. Да ты двоечник, ты читать не можешь нормально. К сожалению, я не могу. Вот сколько могу, вот так буду говорить. Я вот так могу. Ну давай. Ака, бахшиш, ма хостум реаксия бифаҳмам, дар бифаҳмам. Дар роҳи Аллоҳ бош, бача, саломат бошӣ. Хоб, ака Бобоҷон, Аҳмед не, Аҳмед намед, ҳама хуб. Ҳамура гӯ, рӯи чӣ нишон тиҳад, чанд қа нур дорад. Аллоҳ барои рост ҳидоят кунад, омин. Ака, ту наталбидаистуди, гап нест, саломат бошӣ, Аллоҳ баракат. Мошенники грехов тоже не даст. Хорошо, лучше хотя бы научить читать. Постараюсь, брат, извиняюсь, сколько смогу, сколько буду читать. Брат тебе не говорит, что ты похож на Зеленского. Вот здесь пишет, ребята, он на меня похож. Потому что я же не клоун, ребята. Он же клоун. Давай не будем. Оставьте эти Зеленские и остальные. Давай поможем друг другу, а? Здесь мы собираем деньги, а вы начнете от Зеленского, от кого-то говорить. Хуб, Манучер 200 рубл, Неъмат 100 рубл, Фарход 200 рубл, Абубакр 300 рубл, Парвиз 200 рубл, Ситора 250 рубл. Таҳша хонда будем. Бачаҳо, ҳамҷа дигар миллатҳо моро гӯш доранд, илтимос. Ҳами биё да ягон рӯз дига ҳами гапҳои шӯхӣ ва гап хабар мо бикунем, барои ки ҷа перевод мекунам ва ё мехонанд, айба, байни худмон шарманда килесем ҳамдигар мо. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Хуб, бачаҳо, бисмиллоҳ, як ҳаракат гам. Ин зани тоҷик дар гиҷое, бародар? Дар хонаи ман, дар тарафи Люберцы, Дзержинский район, Шеронар. Ман дар ҳами ҷамъ кадмет бихоҳӣ, биё аз наздик бибини хоҳара, мақсад, ҳолша бибини, ҳоли модара, модарша пурсе. Дӯстони азиз, чӣ кор кунам? Салому алейкум, акай Бобоҷон. Ака, рақами ватсап партоин, як хизмат буд. Ин ҳами рақами ҳами хоҳар қатъи занг занем, ватсап дора, 991, суҳбат кунем. Банк кадомай банк? Сбербанк. Ты красавчик, братан. Бобохон, алло, баракатия. На что собираешь деньги? Вот для одного девушка, наша сестра здесь, чтобы его оперировать. Дядя Бобо, где насвай можно купить в Люберцы? Брат, я клянусь Аллахом, я не курю, не курящий человек. В жизни попробовал один раз сигарет, один раз насвай, один раз водка. И все, ничего мне не понравился. Вот так. Ин хоҳар чо кардай, бародар? Худованд шифо кунад. Ин хоҳарҷон чанд я 8 моҳ пеш дар як ҷо кор мена, лифт мечиқа, пош мешкана, ҳоз пош қоқ шидай, бояд бибаранаш. 800 000 дар кор. Мо ба ҳам хотир, алҳамдулилла, тӯли сеюм рӯза ҷамъ карда истодем. Дар мо уже бигем 100 000, 110 000 дига на ёзи намози 200 мешавад, дар мо 110 000 дига дар кор мешавад. Тамом, алҳамдулилла, 190 шид, уже 100 000 дига, бигем 110 000 дига дар кор. Хуб, ассалому алайкум, бобоҷон, чӣ хел як катитон бохӯрем? Илтимос, ман дастгирӣ кардам и аппарат. Хуб, раҳмати худо, ман дар ҳамин Москваам. Шерина, рӯзо занг зане, инам рақами хоҳар. Пага, иншоалло, дар ҷое бигӯ, бо мехӯрем. Мо тайёр хизмат ва я бисмиллоҳ якне. Бачаҳои азиз, маъруф чи маъруфона мебуроя, маъруфона, маъруфона мебуроя. Чи номаш? Холида Маъруфовна мехела. Ты сам Зеленский. Ассалому алайкум, ака. Siz Аллоҳумга ёрдам қил, ака, укlardi. Извините, сестра или брат здесь пишет, я на узбекский не понимаю, узбечка bilmayman, rahmat, если хорошо пишете. Плохо пишете, тоже rahmat. Ака, дига кал намеган ку. Дига мара кал наге. Кадом номер, ҳоҷиҷон? Ина номер дар ин поён навиштаги. На, и дард дар тана касе боша, худаш мефаҳмад. Бале, ҳами як сӯзан дар ноки мезана, як ҷон месӯза. И хоҳари бечора, офаринаш. Ҳоҷиҷон, номрод кадомаш ин? Илтимос, дар поён навиштагиам, дӯстон. Бисмилло, бачаҳои азиз, ҳами аки мо хов накарда, ҳами шаб я ҳаҷара ҳуҷур карда буд мекунем, дӯстони азиз. Я бисмилло дига кардед, я бисмилло, 110 000 дига дар кор, 110 000 дига, ки сбор и мо маҳкам шавад. Бачаҳо азиз, биё, бетараф навесе, ба хотири худо. Нав камтар хушрӯ шидӣ, акай бобоҷон. Алҳамдулилла, офарини хонагиҳои мо. Намебинӣ, ба чизи безеб чанд қад тоқат кардам, алҳамдулилла. Шаби шумо ба хайр ва саршон аз раҳмати баракати илоҳӣ бошад. Саломат бошед, Алло баракатон тиҳад. Хуб, дӯстон, я бисмилло бигӯед. Узбечка, не узбекча, ну, узбечка, извиняюсь. Бародарон, ман Ӯзбекистон ва Тоҷикистонро кам мешиносам. Муборак мусалмонӣ. Мо хайр, кӯмак аз даст даштаро мекунем. Алло баракатон тиҳад. Ай лангарӣ ёд гирифтӣ? Ҳаҷара ҳуҷур, ҳаҷара ҳуҷур, бародари ма, ти не зелю похож. Аллоҳ шифо тиҳад. Рост мегӯян. Ду зан дорӣ, ака? Одам бояд як зан дошта боша, якта, ин ҳам якта. Накне ҳарчи, биё рӯз мубти, ба худо қасам, ба худо, зиндагӣ ма сиёҳ накне, рӯз мубти. Ҳами эфир певи рӯзи ҳами кори ҳами хоҳар мемонад. Як чоя овай битин, хуш. Нахунӣ да бало, бихунӣ да бало. Брес, бас, ай овоз рафтаеста. Сағирам коре мекунӣ, ҳамҷа мекушена, ҳозир қадем стакан пистакан дар сара меяд. Алҳамдулиллаҳ. Бачаҳои азиз, я бисмиллоҳ дига кунӣ, Аллоҳ баракатон тиҳад. Я бисмиллоҳ кунӣ, Аллоҳ баракатон тиҳад. Биё, бачаҳо. Дядя Бобо, как можно департ открыть? Я, честное слово, не знаю. Это надо Владимир Владимирович Путина спросить. Я не знаю. Не бояд чорта дошта боша. Накм як каси шиносӣ зандики худаш гуфт, дута дора, зан лангари сета дора. Врачои тоҷик як муроҷиат кунанд, заҳр натаб. Тамом, тамом, бас кунед, бачаҳо, ҳамин темаи зана дур кунед, ба худо, нав зиндагӣ меомеда ширин. Ассалому алайкум, бобоҷон, сози тинҷ? Алҳамдулилла, Алло баракат. Я хуб, бачаҳо, аз я бисмиллоҳ кунед. Инак мехонам: Сафарбек 500 рубл, Фирдавс 500 рубл, Исроил 100 рубл, Тоҷдин 200 рубл, Саймумин 200 рубл, Манзила 200 рубл, Манучеҳр 200 рубл, Неъмат 100 рубл, Фарҳод 200 рубл, Абубакр 300 рубл, Парвиз 200 рубл, Ситора 250, Хайриддин 1000, Манзила бо 90. Алло баракатон тиҳад. Хулоса, дӯстони азиз, да мо 109 000-и дига дар кор. Я ҳаракати дига, я ҳаракат. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом ва раҳматулло. Дар ҳамиҷа як хоҳарҷона сум ҷамъ карда. Ака, як мошине фурӯхтан дар кор, реклама мекунем? Бале, мекунем реклама. Хуб, нав ай пеш пеш омадӣ бо кори. Кунӣ ки ай ишамона. Хуб, ҳоҷи, дила чего собираешь? Дила, одного сестра здесь надо оперировать его ногу. Трезакам. Як зан девонаҳо ҳам доранд, як зан девонаҳо ҳам доранд. Салому алейкум, ака. Картам маҳкам дошт 90 рубл, хоҳа 200 мон. Рости, картам ҳамиқа дошт. Алло баракат. Як ай даҳай фарқ надорад, шарт несте ки шумо полисум бигзаронӣ. Алло баракат. Акай бобоҷон, ватан ай гиҷошӣ? Ман аз ноҳияи Рашт, ё пеш Ғар мегуфтанд, ҷамоати Нусратулло Мақсум, қаҳрамони Тоҷикистон. Чӣ мега бачаи ман? Ҷун, чӣ, что хочешь? Бери, давай, давай, на глаза не показывай, давай, бери, бери. Ассалому алайкум, ака. Мӯи сара дар киҷо монди? Номрошона мегуфтен, илтимос. Ман мӯи сара, бародаро, дар ҳами Москва ман худам хатам ё кор карда истодам, дар ҳамаи шаҳрҳо ӯй кардагим. Ҳами Ютуб да Оғузмед бинавис, мебурояд номро. Шерина, бигир, шамта биги, бура, ҳамаша биги, бих. Беҳтарин ҷо, погодаш зурай уҷара. Бале, бале, бародарҷон, ғарим мо погодаш тенҷай. Бародаро азиз, 108 ҳазори дигар дар кор. Як зану як апара чи опела ҳам любой дена дора. Шер, шери ғарм, саломат бошед. Мо, ака, ҳами хел мегӯем, любой дена дора, оне ки бовар кун, ҳеҷ кам қудрат надорем бигирем. Ба он хотир тоба, тоба, болоям мекашем, ин барова брима мекашем, тамом. Бисмилла, алҳамдулилла. Бахши, бачаҳо, ташна шудем. Шумо кадом шаҳр даин? Ман ҳозир дар шаҳри Москва, шеруя, дар дарини Москва худаш. Ҳамо лӯларо намурд, дар пуштиш буна, мумкин дар пушти беста намеҷа, ки пуштим шох шид. Хуб, дӯстон, ана ҳамита бишинима. Бобоҷон, ай янга сахт метарсӣ? Не, наметарсам. Ҳурмат, ҳами ҳурмат, як ҳурматам, як чизи хуб аст, ҳар касам Парвардигор дар дилаш намедозад. Алло баракатон диҳ. Биё, бачаҳои азиз, як ҳаракат якна. Владимир Зеленский де. Хуб, ҳамаи навиша ки мерина, мерина. Ҳамо як чи буд ку, та занак ба сари кейтари кара. Биё, бачаҳо, бачаҳо, сума партои. Биё, гап хабарамона, илтимос, рӯз мубте. Хай, акам, мӯи смсои моро ҷавоб те, охир успеть накардастам. Алиҷон, бахшиш, ай сар нависе, бародарҷоно. Хуб, биё, дӯстони азиз, ку я ҳаракат кунед, илтимос. Иншоалло, як ҳаракат дига. Алло баракатон тия. Як бор дига мехонем смсҳоро, ки чанд қа гузаронд, чӣ гуфт. Наврӯзбек 100 рубл, Искандаршоҳ 500 рубл, Фаридун 200 рубл, Идибек 500 рубл, Сафарбек 500 рубл, Фирдавс 500 рубл, Исроил 100 рубл, Тоҷдин 200 рубл, Саймумин 200 рубл, Манзила 200 рубл. Хай, таҳша бо хон додем. Хуб, дӯстони азиз, як ҳаракат дига, илтимос. 108 ҳазори гада модар курай. Я пошутил, ты просто саркастируешь. Всё нормально. Гапи худтона кунӣ, я зан дузан нагин. Бале, бале, бародарҷон, бале, бале. Мехоҳам пул гузаронам, лекин дар шумо бовар нест ягон грамм. Хуб, бародарҷон, хуй бихӯр. Боварӣ надорӣ, шерина, хуй бихӯр, нагзарон, ки сумут ҳуй мехӯра. Алло ҳидоят кунад. Хуб, нисбати Рамазон чӣ гуфтанӣ? Як шинос моро 10 000 рубл фанд кардаи, телефоншона ҷавоб намедиҳад. Аллоҳ ҳидоятш кунад. Занг зани, бародарҷон. Чӣ бигӯм? Як гап мегӯм: Аллоҳ лаънат кунад ҳаромхӯрора, ҳаққи як маъюбхӯрора, худ ман бошам, худ шумо бошед, ва Аллоҳ лаънат кунад таҳматчиёша. Мо ба ҳеҷ ка кор надорем. Ин беҳтарин дуое аст, ки дар ҳамин кадом эфирем як бародар як сол пеш мана омӯхта буд. Антагу бугу, братимум. Ташаккур. Шумо дар куҷо кор мекунед ва шумо мисли як бадбахт ҷавоб медиҳед: ман кор наменам ва одамои мисли шумо барои ман кор мекунанд. Ман завчи зачевуй ҳастам, ҷаноби Гамириас. Нафаҳмидам, чӣ мегӯяд. Мегӯй, ай ҳазрати Азроил аянга сахт метарсам. СМС барои чай фаҳмондем? Шумо мисли Зеленский бесавод ҳастед. Мӯи сар дар куҷо мемонед? Номерош нависед. Дар ҳама шаҳрҳо ҳастанд. Дар ҳамин Оғузмед нависед, дар Ютуб мебурад. Я не понимаю таджикский язык. Привет из Узбекистана. Ассалому алейкум, дорогие братья узбекистанцы. Дай Аллах вам долгий жизнь. К сожалению, я узбекского не знаю, русский тоже плохо знаю, за это постараюсь, чтобы по-своему как-то говорить. Даже на своем плохо говорю, ну, ребята как-то понимают. Я намуд насиҳат мекунам, мегӯй, ай ида ҳалолхӯр нест, мегӯй. Хуб, хуб, дальше. Ман насиҳат накардам, ман ҳаққа гуфтам. Касе ҳамин ҳаромхӯра, Аллоҳ лаънатш кунад. Э, бобоҷон, эсем барои чӣ чам кардааст? Фаҳмон ябор. Сум барои намин хоҳаре, ки дар ҳаминҷа шиштагиай, пош бридагиай. Дурусттараш, ки бояд ҳозир ин поша калта кунанд, қоқ шидагиай. Ба ҳамин хоҳара сум ҷамъ дорем, дӯсти худо. Уже дар мо яксаду чанд, 108 ҳазори дигар дар кор. Тамом, шукр, уже бигем, қариб омадем, 900-ша почти ҷамъ кардем. Эй, чанд мега, 700-ша, 700-ша почти ҷамъ кардем. Рамазон ҷуръат гуфта истодем хитане. Рамазон як коллегаи блогермонае, аммо ҳар кас ба гуноҳи худи шеринар ҷавоб медиҳад. Чӣ бигӯм? Табкашуябор дарашта ина миҷам. Ами ака барои хайр гуфта истай, бечора изо кашида истай, лекин тоқат када шиштай. Наметавонӣ хайр када накунӣ, бо гуноҳ нагирӣ. Мардум тоҷик, аму духтар қатъи очаш ҳамонҷо шиштай. Аллоҳ меҳрубон шифои комил диҳад. Саломат бошӣ. Як нуқта бас аст. Одами мефаҳмидагӣ мефаҳмад, ба намефаҳм мегӯянд, ҷавоби ахмақон сукут. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Чанд сум ҷамъ шид дар мо? Ҳозир, алҳамдулиллоҳ, 192 ҳазор, 108 ҳазори дигар дар коре, ки ҳамин 400 ҳазоре, ки ваъда додем ба ҳамин хоҳара, ки иншоалло ҷамъ менем, дар эфир ҷамъ шавад. Хуб, 292 та ток чист. Аллоҳ меҳрубон шифо кун, омин. Такая она молодая, так жаль эта девушка, она ровесница моя дочь. Я как увидела девушку, у меня слезы пошли. Она приехала работать, бедная. Дай Аллах наших, дай всех убережи от всех бед. Омин, омин, машура, омин, баракаллоҳу фик. Бачаҳо, лишний гап дар кор нест. Наметавонӣ партофта, як дуо те, басай. Чӣ дар кор гапи нолозим? Машааллоҳ, Аллоҳ баракатон диҳад, раҳмати худо. Ассалому алайкум, чӣ хел, акай Бобоҷон, сози нағз? Алҳамдулилло, Али Ҷумъаи фазли худо, алҳамдулиллаҳ. Ҳоҷи, штукатурои масҷид сахтагитон рехтаестанд. Хай, бо штукатурш кунӣ, як тамом. Мо 4-5 сол пеш буд, дига меистем, дига акара бо бурем, сум ҷамъ кунем барои штукатур, бо дузму буган. Барои одамои навдуромадагӣ як бор пои хоҳара нишон те, ки фаҳманд барои чи айзбор. Аллоҳ меҳрубон шифои комил насиб, омин. Салому алайкум, брат, ман Собир аз Пушкино. Алайкум савол, бародар, салом. Ма як бор фото нишон нишон шубтӣ. Хуб, дӯстони азиз, биёед, кия ҳаракат кунем. Ассалому алайкум, бобоҷон, ҳам кал будӣ, хушрӯ будӣ, мӯи сар баланд шидай, назебидай. Бале, бале, зинда бошӣ, акай бобоҷон. Алайкум, саломат бошӣ. Ина, бародаро, дигар як бор дигар нишон медиҳем. Хоҳарҷон ин астай. Ҳозир, хай, бачаҳое, ки дар эфири аввал буданд, дидам. Пош ин астай. Ҳамин чиликҳоро ҳамта полный мебуранд. Хуб, инҳа ҳамин хел мебуранаш ва чӣ кор мекунанаш? Баъд бо пӯст монда медузданаш. 800 ҳазор дар коре. Мо се рӯзи сум ҷамъ карда истодем, дӯстони азиз. Ман Москва омадам, бале. Хуб, ана мо сум ҷамъ дорем, ба хотири Худо рақамҳо дора экран. Хоҳарҷон, тез тез навишу, чӣ кунӣ, битуне 1 рубле, 10 рубле партои. Бо чӣ бигӯм ина, дӯстони азиз? Ҳами ба қадри имкон ман шуморо чӣ кор карда истодам, инҷа фаҳмонда истодам, дӯстони азиз. Ина касе нав дуромаде, хиёл мекунам, фаҳмиде. Аллоҳи меҳрубон нигаҳ. Ай чӣ сабаб итари шидай? Дар як чӣ кор мекардай? Пятёрочка гуфти, хоҳаро, дар Пятёрочка кор мекардай. Ҳамуҷа дар грузовой лифт гуфтай, бора бор мекунем, ки лифт қатъи бетон ҷиқидаеш, ҳамин хел почаҳо шикастиян. 8 моҳ ши табобат мекарда, ки мутаассифона чиликҳо соз нашидан, қоқ шидан. Ака бора бурида, қатъи по партофтан дар кор, баъд бо пӯст ай танаш мебаранд, ӯ болоро маҳкам кардан дар кор. 800 0-ш бармедиҳанд. Пеши ман омадан, як 400 000 ҷамъ карда будам паси экрани ис усу, ай хеш тавору, ай худошон. Ана дига сумш зуршон аст. Мо аз Худо аз шумо талаб кардем дар 2 рӯзи, алҳамдулилло, уҷа хеле ҷамъ кардем, 110 000 дига намераса барои мо. Бо чӣ бигӯм инака? Карта картаи хичонай, дӯстони азиз, ҳамин хоҳар картаи хичонай. Шукри Парвардигорем, бачаҳо парфта истодиям. Ин Раҳматулло Раҷабович 2500 рубл, Наврӯзбек 100 рубл, Искандар 500 рубл, Фаридун 200 рубл, Идибек 500 рубл. Хай, таҳша хонда будем. Ин, алҳамдулиллоҳ, дар мо 105 000 дига дар кора. Ина, шукр, ин аст, 105 000 дига дар кор, иншааллоҳ. Бо чӣ бигӯм? Шери шикорӣ гапи лишний назанед, по-братски, илтимос. Салом, якта якта шери нар биёд, накунед душман. Бачаҳо, ҳамҷа хоҳаро шидагиян, модаро шидагиян, накунед ҳар корои бад, ҳарчи нагӯед. Хуб, дӯстони азиз. Окей, сделать так, все в силе. Время в Китае 5 часов, заснул, поэтому не смог ответить. Хорошо. Хорошо, салом. Якта, якта. Сози, ако, шукр, алҳамдулилла, шумо сози, тинҷе. Салом, Тоҷикистон ба пеш, салом алейкум. Бародаро, хайр кардан, Аллоҳ меҳрубонтун, Ҷаннатулфирдавс, саломат бошед. 2500 гузарондум, дар ҳаққмон дуо кунед. Раҳматулло, бале, хондум, озами шуморо ҳамҷа хондум. Раҳматулло Раҷабович ӯ. Ина бояд ага Саймуддин 1000 рубл дига. Аллоҳ баракатон тия. Ҳамҷа хонда истодем, дӯстони азиз. Дар мо 104 000 дига дар кора. Иншоалло, саркалапо рафт. Выглядишь как старший брат Зеленского. Это остались со своей, это Зеленский, Меленский. Не надо больше это об этом говорить. Ҳеҷ кас шер не, игарам хато нест, хата аст. Чӣ гап? Ҳамиҷа сум ҷамъ дорем барои як хоҳарҷон, иншаллоҳ. Ина бо якта дига кадми 2000 дига партоф, иншаллоҳ, ҷамъ мешавад, савоб мегирем ба Худо. Бачаҳо, ҳами кори ахириш монда, ҳами хоҳарҷон, иншаллоҳ, аисус ҷамъ мекунем, роиш мекунем, аммо мемне, пушаймон мешем, мега, кошка мепартоем. Ина якта дига Ҷаханафрӯз 2000 партоф, Саймуддин 1000 рубл партоф, Раҳматулло 2500 рубл. Хуб, дӯстони азиз, як ҳаракати дига мекунем, як ҳаракати дига, иншааллоҳ. Бародаро, 100 000 дига дамон дар кор. Алло, ба пеши ту ҳозир мепартом, алло баракатия. Хуб, Гулнора, э ай бай, аввал дар ҷои аму хоҳар, хоҳари худамон, баъд мебинӣ чӣ тари мешавад. Иқа ҳақорат, ҳақорат накунӣ, илтимос. Ами хоҳар ай хурсандиша дар иҷа нашида. Бале, беҳтарин гап. Поддержи это канал, пожалуйста, ради Аллаха. Кто поддерживает, дай Аллах здоровья. Если тоже не поддерживает, дай Аллах здоровья. Хуб, Темур 150 рубл, Гуфрон 1000 рубл, Амрдин Тоҷиддин 348 рубл. Алҳамдулиллоҳ, омада истед, дӯстони азиз. Бисмиллаҳ, бисмиллаҳ, бисмиллаҳ. Ҳозир мегум, ҳамин, иншааллоҳ, ҳозир мешавад. Хуб. Сад долбоёбша даф кун. Бале, Иисус умер на наших грехи, чтобы мы покаялись, а мы примирились с Богом. Хуб, я не понимаю все это слово, пожалуйста, вот здесь не надо писать. Бас кунед ин гуна хӯритона, ҳаромхӯрӣ, ҳама гадову ай тарсен. Хуб, мало мешавад, омин мешавад дигар. Бачаҳои азиз, ина ҳозир мегум ту, ина алҳамдулиллаҳ, 200 000 шид. Беисм гардонам шуд, 200 000 шид. Ина 200 000 шид, дӯстони азиз. Ана ака дар мо 100 000 дига дар кора бигем, уже хай 99 000. Ина алҳамдулиллоҳ. Илҳомиддин 1000 рубл, Тимур 150 рубл, Ғуфрон 1000 рубл, Амирдин 348. Хулоса ки дар мо 100 000 дига дар кор, дӯстони азиз. Як бисмиллоҳ мекунем, халос, 100 000 саркалапо шид. Биё, бачаи азиз, бачаҳои азиз, биёе, шерона. Хуб, дӯстон, биёе, ана ки сар кардем, бачаҳои азиз. Ина алҳамдулиллоҳ, 99 000 дига дар кор, 99 000. Ина бо Аъзамҷон 500 рубл. Дӯстони азиз, ҳамҷа 141 касем. Мана телефон, хоҳиш мекунем, нигаҳ кунед. Ин ҳамин телефона дида истодаи, дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк мешавад. Вақте лайк шид, ҳамин паҳн мешавад. Паҳн шид, одамои навбанав медроянд, ягон хайрҳои калон боз сум мепартоянд. Шояд ҳамин 99 000-и мо уше иншаллоҳ зудтар ҷамъ мешавад. Я бисмиллоҳ кунед, шерони нар. Хуб, ин одам бо чӣ гапай 1000 рубл партофт? Алло баракат я ин дунё, ай пулоро мекашем, Худо ҳидоят кунад. Хуб, салому алейкум, ҳоҷи, Тоҷикистондаи омадагии Москвада? Бале, акай бобоҷон, 50 да 50, Аллоҳ лаънат кунад, 50 да 50 гира. Ҳамин кортон рост боша, алҳамдулиллоҳ. Хуб, хайнаки бо кадоми сар кард? Хуб, Шамил, Аллоҳ ҳидоят кунад, ин ҳаромхӯр напартояд, ино мошенниканд. Хуб, э мардум, илтимос, ҳар чӣ нагӯен, ирӯз ба сари ҳар хоҳар омадаай, Худованд мушкил. Ин хейтеро, дӯстон азиз, шумо сахт кунед. Хейтеро 3 рӯз шид, ман ҷамъ дорам, 3 рӯз шид, хейтеро талхашу кардагия. Но ман алҳамдулиллоҳ уҷа 300 000 ҷамъ кардам, ҷура 301, 99 000 дигаш монда. Я бисмиллоҳ мекунем, кӯҳ шерон ин аст. Як я ҳаракати дига кунед. И хейтеро раҳме, ҳар кас ба хотири қиёмат хис мекунад. Бихо, биги. Аллоҳ ҳидоятат кунад, эрон гаша нагуфти ҳами. Хуб, иншолло ба ҳаромхӯрӣ. Хуб, Ҷумабой, Аллоҳ ҳидоят кунад. Салом алейкум, ака, ку гап занен, чӣ гапай? Ҳамҷа як хоҳарҷона Эраҷ сум ҷамъ дорем, барои поша оператсия мекунанд, чиликҳои поша мебиранд. 800 000-ш гуфтанд, мо алҳамдулилла ина 700 000 ҷамъ кардем, 100 таига намерасад, дӯстон. 300 000 ҷамъ шид, 250 000. Хуб, ай хитай, ай касали, Аллоҳ ҳидоят. Хайри беҳтарин дорӣ, акаҷон, Аллоҳ. Ака бобоҷон, дар руд нур намонда, кам кам. Ака, Худованд метиҳа, мегира, баъд ака ғам бихӯрем, мо дуо мекунем. Ҳай провокаториё, ну ҳичи айс намеяд. И одам чӣ шид, насчёт лангарӣ нагуфт? Лангари бародарма чӣ дар корам? Ҷа ҳарчи нависесаде, сума партия чӣ дар кор? Хабари зиёдӣ мезанӣ, шерона. Хуб, иншоалло ҷамъш мекунем, иншоаллоҳ. Я ҳаракат кунед, дӯстон, я ҳаракат кунед. Соат 1 шида, медонам, хоб дорӣ, мӯи сар муборак, саломат бошӣ, бародаро. Хуб, ҳоҷӣ, ҳама хейтеро не ки ба хотири хоҳар 1000 рубл партофтан, бародар, бетараф набошед. Саломат бошед. Салому алейкум, президент Зеленский. Э, гум шед, Зеленский. Хуб, дальше. Ака бобоҷон, ҳар каса аҳамият не, мо аҳамият чунон метавонем, аҳамият медонем. 3 рӯз шуда, эфир шапо шапа кардем. Redmi X, биё, ягон гап мегум, хафа мешавӣ. Ба хотири Худо, бародарҷон, бира, илтимос. Лангари бародари ҷону ҷигармай, бародари манай. Биё, ҳарчи наге, хафа ту мекунам. Народ понял мой прикол, я по добру. Хорошо, акай бобоҷон. Ҳусейн Шариф ютубаш маҳкам шид, намедонам, мо ба ягон кас кор надорем. Хоб, дальше. Ҳоҷӣ Нашод, мӯи сар чӣ хел кунем? Ами оғузмед нависе, мебуроя номро. Занг зани, аз уни бобоҷон гап зани, скидка ту мекунам. Брат очень похож на Зеленский, он на меня похож. Мӯи сар мечаспони, як калай пурай. Бале, брат, комментария кушт, тамом, комментария кишти. Иҷа саволу ҷавоби бачаҳоро намефаҳмам. Як хелш мепурса кабинум, як хелш мега, ки чӣ гап аст. Дӯстони азиз, омад, қарор гирифт, да ҳамин бигем 99 000 дига қарор гирифт. Акай бобоҷон, мо партофтем, омад сум. Ман як бор дига мехонам, бибине кадме партофтагӣ. Ҳуснуддин 200 рубл, Аъзамҷон 500 рубл, Илҳомиддин 1000 рубл, Тимур 150, Гуфрон 1000, Амрдин 348, чи Ҷаҳонафрӯз 2000, Саймуддин 1000 рубл, Раҳматулло 2500, Наврӯзбек 100, Искандаршоҳ 500, Фаридун 200, Идибек 500, Сафарбек 500, Фирдавс 500, Исроил 200, Тоҷиддин 200. Хулоса, ҳамин хел мехонем дигар. Ду параи сара нахуш чанда? Ай 7000 сомонӣ то 14 000 сомонӣ. Дар Россия боша, ай 70 000 то 140 000, вобаста ай кали сара. Хуб, шери шикорӣ, Парвардигор, дар ҳамун ҷангал бимрие. Э, бача, номус дорӣ? Лангари кати ҷура ба ҳоҷи худат. Ман ҷурам, ай бародарам, ай лангари. Ҳамино чӣ, ҳами хел сухано? Зулайхо, инҳо шахсҳое ҳастанд, ки қалбшу сиёҳ аст. Акай бобоҷон, Аллоҳ шифои комил оҷил насибаш гардонад. Хай, ман насиб барои хоҳарҷон бо пага мепартом. Майлиш, ака, ман хов рафтам. Субҳон Аллоҳ, баракат диҳад. Парвардигор, сарбаланд бошӣ, дарди сартро набинам. Бисмилло, бачаҳои азиз, омад дар ҳаме чӣ хеле шумо омадед, дар ҳамин 99 000 қарор кардед. Зинда бошӣ, акай бобоҷон. Омаде сум, мо шунавидем. Хуб, саломат бошӣ. Хуб, дӯстони азиз, сарбаланд бошед. Биёед ку, бо бачаҳо як ҳаракат кунем. Вай, акай, шери хока як ҳайвон. Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Чӣ кор кунем? Ҳайвонан, ноҳайвонан, тоҷики худ туф кунем, дар рӯи худ мезанем. Хуб, хуб, шери шикорӣ, Парвардигор, дар суми масҷид хӯрам ва ҳамон одами таҳматшам. Хуб, акай бобоҷон, худ дар хонаи Аллоҳ ӯ одама дар даҳани падараш ҳақорат кардӣ. Вай хонаи Худо набуд. Ман дар шаҳри Тоиф будам, ҳақорат кардам, хубаш кардам. Барои вай манам ҳақорат кард, дар нервим расид, хубаш кардам, шид. Баъди ӯ ҳақорат хестам, бо се бор бахшиш пурсидам. Шарте бо ҳами кай кӯҳнар бод кардӣ? Худа ту мардака дар уҷа зино кардӣ, чӣ корш кардӣ, бугӯ, хеле бобугӣ. Суханое ки мезанед, вой бар ҳолтон. Бале. Хуб, дӯстон, ин таҳмат аз зино бадтар аз зинокоро. Ҳоҷи фалшиво худаш ҳеч нафаҳмидем. Хуб кади. Ҳами ҳар як чиз рамка дорад. Ҳами гузарон, баъд душномаш мекунем. Як бор намоз, 10 бор ҳами шери шикория гуфтаистам, нак, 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 шери шикорӣ, ки яке хафат мекунам, ин бовар накарда истода, ҳами душном дорад. Намешава ай эфир блок кунӣ, касе суханои қабеҳ мегӯянд. Охи, блок кардан понятное дело, мошу дилшуна холӣ кунад. Баъзеш шӯхӣ мекунад, баъзеш месанҷа, баъзеш беақла. Як мо помо поё дуруст кунем, ҳар замон блок кардам гирем, гум шуд. Акай бобоҷон, як бор дига намегӯй. Оғузмед метро акска адрес шаҳр. Метро Некрасовка даҳай, улица Липчанский, дом 9. Да ҳамун Ютуб зане Оғузмед, баъд номроша занг бизанем, 904 604 85 70 мебурад. Зангшон зане, ҳама адреса, местоположение мепартоянд ту. Хуб, дӯстони азиз, бача омад, қарор кард. Чӣ хел шиди? Хеле шид, бачаҳое, хеле накунед. Шумо 99 000 гам қарор шуд, то ҳами лағат кар омад, ба ҳамин ҷарам омад 99 000. Хуб, соат дар Душанбе 3:03. То и пул ҷамъ мешавад, намози бомдод мешавад. Хай, сабр кунем, чикор кунем? Падарналат дар ҷои наздики Каъба олам ҷарзону медава барои ибодат. Тида касаста надора, бобоҷон, ба Аллоҳ ҷавоби ҳарду дунё метиҳ. Ака, ӯ рӯз дар Домпечак дидумат, фукучух рафта будӣ, кам кам пешта нигоҳ кун. Хуб, тамом, Муҳаммадҷон, ман ростиш шояд кор доштам, ҳазору як проблема аст. Шумо як хел кам телефон мебутин, як рӯз дар уҷа де намешед. Ассалому алайкум, брат, ҷавоб те, бобоҷон, худо шифо тия. Хоҳарам, сарум ранги сари шумо бошад, чанд сум мешавад? Он 140 000 дар Тоҷикистон бошад, 14 000 сомонӣ. Ӯ бечораҳа дардманд, ино фикр намекунанд, ки занора зиқ мешаванд. Бале, хак, чӣ кор кунем, хелеам. Ҳоҷӣ, як совет битем: Москвада мӯи сар часпонӣ ё Тоҷикистонда? Ҳамаш як намуд врачанд, аммо Тоҷикистон камтар арзонтар аст. Акай бобоҷон, чӣ ба хайри муҳоҷира ранги ҷураи лангарӣ буд, чида нахӯш кардӣ? Не, не, қатъӣ ки мо суҳбат мекунем, Ҷаҳонгир ном дорад хайри муҳоҷир, мо қатъи бо ё суҳбат мекунем, бародар аст, ягон чӣ нест. Хайри муҳоҷир просто Тоҷикистон рафт, депортатсия кан, чӣ кор кард? Мо суҳбат мекунем, гоҳ гоҳ навороша қабул мекунем. Бародаро, бетараф набошед барои кори хайр. Бобоҷон, шаби хуш, саломат бошед. Ай, куҷо, куҷо шумо? Хуб, ҳоҷӣ, мара сум ҷамъ кунед, намешавад, торт завод кушодам, даст намешавад. Аллоҳ ҳидоят кунад, Худованд талбанда ҳеҷ гоҳ накунад ту. Хуб, салому алайкум, ака, да Питер ҳаст? Бале, бале, Оғузмед почти дар ҳамаи шаҳри Россия уҷа. Ассалому алайкум, акай бобоҷон, бачаҳои Москва Сити овардане? Ҳичи наовардан. Имрӯз як кас гуфт 200 000 мегум, наовард. Ӯ рӯзи якум як кас гуфт 100 000 мепартом, напартофт. Ҳеҷ ка наовард. Не, апа шоҳидай, хоҳар шоҳидай. Рӯзи якум як кас гуфт 100 000 меёрам. Дина бачаҳои Москва Сити гуфтанд омадаистем, мо шиштем, надидем. Имрӯз як кас дигар гуфт 200 000 меёрам. То ба худо соати 2-ра дар хона будам, бояд кор мерафтам, соат 3 шид, маҷбур шудам, бирафтам, кор макардам, бо ина гаштам, омадам, соат 12 эфир кардам. Инҷада хеле суханҳо назанед, иҷа ҷои ҳайвону нест. Бале, ҳайвону мо шоҳиди зиндаем, ами одам рост мега, бобо. Э, бародаро, мӯи сар часпонданӣ, илтимос, ними амо пултона да ами хоҳар тин. Э, ҳамин ман ба ветеран СВО торт завод кушододам, ягон сум намегирифт. Ҳаматон хоби хуш, саломат бошед, касед ки рафтед. Хуб, бародар, ҳамин хоҳар бемор дар ҳамиҷа шишта, як ҳарчи ҳуҷуруш чи ҳуҷуруш кунем, Худо ягон хоҳари тоҷика муҳтоҷ накунад, омин. Беҳтарин суханҳо, саломат бошед. Хоҳарҷон, инами картаи навиштаи содаи ҳамин хоҳар худаш навиштаест. Пул ждать мекунӣ, намоз тарк карда, ина мусалмонӣ, лаънат ба сарат. Аллоҳ ҳидоят кунад. Хуб, шери шикорӣ, Парвардигор хоҳарта зани абоз кунад, баъд маъюбаш кунад, баъд ранги ҳамин хоҳар муҳтоҷаш кунад. Бадбахт, як бор мегӯяд бас кар, ду бор мегӯяд бас кар. Ман зангир нестам, мух буровардам, бас кардагиам набошад, язнат мешидам. Мегӯм, шери шикорӣ, падан налати бадбахт, гум ша ҳамиҷа. Як бор мегӯм, ду бор мегӯм, Парвардигор занта оли гуфта будам, ҳамиҷа фарзандам гуфта будам, хоҳар зани абоз шавад. Гум ша ҳамиҷа, пати бадбахти, худо бехабар. Як бор мегӯянд, ду бор мегӯянд. Акай Воҷон, ҳолам кал меган ё не? Не, омин, омин. Ба мега, охи, як бор биган. Хуб, хуб. Ассалому алайкум, ман Собирҷон аз шаҳри Казан. Алайкум, Собирҷон. Бародарон, бачаҳои шаҳри Казан хела бачаҳои дастбахайранд. Ба хотири Худо, ҳамҷа бугӯ, ҷамъ кунам, партам, ҳеҷ савоб мегирӣ. Салому алайкум, ман Собирҷон. Иншоалло, бародаро, ба Худо омад, дар ҳамин ин ҳамин қасум ҷамъ шид, қарор шид на 201 655, ҳамин 99 000 дига қарор кай тарӣ накунем, мо шумо дилшикаста накунем ора шерои нар. Какай бобоҷон, духтурои дандон реклама мекунӣ, нархшоно чӣ? Нархшоно бугӯ, ҳамун видеот мерай, нархшона да потолок. Бовар ки, баъзеш мерам, ба Худо, мегӯян, нарх нагӯ. Чӣ кор шу кунам? Акаму дари куҷо шунди? Дар Москва. Ассалому алайкум, сози, ака? Алҳамдулилло. Алайкум салом ва раҳматулло. Телевизор ки бад бира. Тихо, бачаҷон, тихо. Ҳамин худ ҳоҷи торт завод ман омадӣ, реклама бикун, савдо шава. Хуб. Салому алайкум, созӣ, ака? Ман дар ҳаҷ қатъи шишта будам, Парвардигор нигаҳбон боша. Салому алайкум. Алайкум салом, бародарҷоно, я ҳаракат кунед. Ҳоҷӣ, дар Тоҷикистон Душанбеда адресҳошо бигӯен. Ҳоҷӣ, ай тарафҳои Крымда боша, хуб мешавад. Нигаҳ кунед, дар Душанбе, дар пеши ҳамин Исмоили Сомонияи парламенти нав пушт шуда, клиникаи Ахвар мегӯянд, дар ҳамун ҷо, бародаро. Ҳамин рақамҳо 65 65, ҳамун Ютубда ҳастай. Акаҷон, пешравита мехоҳем, акаҷон, саломат бошӣ. Одил Салимов, Алло баракат диҳад. Қади акаҳо бошӣ, Худованд хайртон тиҳад. Аҳкомдин гуфтане будӣ? Бале, бале. Акай бобоҷон, чӣ хел контракт бандем СВО? Шамил, и тараф мезанӣ, намешава, бо ис провокатсия мекунӣ, ис провокатсия мекунӣ, намешава. Бира, дар кад намоз бихун, бира, хов ка, пагаи кор бира. Бо ҳоҷи, як силтавхона дорем, муроҷиат кунем, рекламаш мекунӣ? Салому алайкум. Не, сози, тинҷи, хуби? Алҳамдулилло. Алишер, ассалому алайкум. Алайкум салом, шукр, хуб ҳастед, тинҷи, бародар Қанд? Бобоҷон, дар руд намози таҳаҷҷуд бара бихон, беҳтар аз гапи беҳуда. Ду рукат намози таҳаҷҷуд бира бихон. Охи, ман намози таҳаҷҷудро мехонам, аммо ин суми хоҳара ки ҷамъ мена? Ту сума партом, бирам то саҳара намоз бихонам. Ман ҳамунҷа бачае ки дар Водный стадион видео кардем ку, ака, ман ҳамунҷаем. Аллоҳ баракат бидиҳад, Худо ҳидоят кунад. Соз гап зан, эй Худо тарсем. Бале, бобоҷон, бира ховра. Майли, пага маҷбури шиштай, бобоҷон, бале. Хуб, ҳамон одамо мегӯянд, контракт бандам, бупӯш, ба вай кӯмак равад. Э, зиндагӣ чист? Ғами дил хӯрдам. Э, мардум, торт заводи мара дастгирӣ кунед. Зери деворе орзу мурдам. Қатъи бобои Қанд, Аҳкомиддин, Шӯҳрат, ҳамакаса шишта будем дар Макка. Машаалло, бародар, фаҳмидам, бародар. Чӣ хӯрдем? Қиртов, агар хато накунам. Ака, пула чӣ? Ака, пули чӣ мекунем? Хоҳарҷон ҷамъ мекунем. Акай бобоҷон, ҳамин сабур ки ҷо шид? Бесекрет Мардак бори сабур Эрон меравам ё ҷанга дар Тоҷикистона. Ака, дар ҳақмон дуо кунед. Дар судаи адвокат 100 000 гуфтеста. Худо мушкилто осон кунад. Ака Бобоҷон, ҳамун сабур ака, як бор бугӯ. Ака, илтимос, аму комментарий безебша сразу удалить кун. Аму хоҳарҷон ноҳақ. Хоҳарҷон 3 рӯз ҳамиҷа уже медуна, ки кияй. Яъне хела дарс шид. Алло, и на этот вопрос. Салому алейкум, алейкум салом. Бобоҷон, ба пеш, дар хизмати мардум будан ифтихори калонест. Саломат бошед, Давлат. Салому алейкум, бобоҷон, сози хуби гарини хоб будаистеку. Алҳамдулилло, хай, чӣ кунем, хизмат тота Аллоҳ қабул кунад, омин. Ҷинвараҳоша пеши Қори Салоҳ решон кунед, ки намефаҳмам. Бар Аҳкомуддин дар ватане, бале, бародарҷон. Ака Бобоҷон, ҳамун сабур ай киҷо шид, без секрет. Ох, як бор ҷавоб мегӯянд, ду бор ҷавоб мегӯянд. Худо хорут кунад, ҳаромхӯр, пули масҷида хӯрдӣ. Аллоҳ лаънат кунад пули масҷид хӯрам, баъд таҳматшам. Давлатҷон, бародарҷон, ина як бор мегӯм, биё айдими корот ша. Баъд ранги ҳам бародар хафат накунам, шери нар. Намедонӣ, пурс, бидунӣ, масхара накун. Ин ҳамтари Шамил ами мақум кардаисте, кофтаисте, кофтаисте, бояд ягон гапи сахтш бугӯ, баъд аиҷа бирава. Шамилҷон, Шамил Иванов, накун. Ака, дар хонаи прописка кардан капидан депортшон кардан. Суд чӣ мешида бошад? Ака, оё дар ҷои прописка хов набуданд? Дар ҷои прописка хов набошӣ, обязательно ту бояд ҷарима карда шавӣ. Ну, ҳозир депортатсия карда истодаанд. Дар ҷои регистрация бошӣ, боз ҳамуҷа хов кунӣ, дӯстон, ҳамин хелаи. Аҳамиятшо наметем, просто ака, бачаҳо, чақчақ зиёд шид, сум кам шид. Чӣ хелай сум нагзарондест, ин қарор карай. Ман, хоҳарҷон, паролш гум шид. Ака ҳоҷи, ҳам торт завода. Ака Бобоҷон, таксарира мон дам бигӣ, бо барои хизмати мардум дар кор мешавад. Саломат бошед. Ҳамин суми хоҳарро ҷамъ кунем, иншоалло. 99 000 дигаша ба хов мекунем. Ман соҳиби хона ва ёра депорт кардан манда суд мегашт. Чӣ гуфта бош, ака? Вай мефайрод мекунад, ин одаморо прописка карда дар иҷо буд. Бугӯ, ҳамҷо пропискашу кардам, рафтам ки ҷои дигар кор, дига ҳамса наомадам. Ҳамҷо бо юрист бигӣ, юрист хубтар мефаҳмонад ту. Ака, кори ҳақиқат дора биганад, ҳақорат мекунӣ. Охи, бародарҷон, якдам ай СВО мегирӣ, якдам ай бобои қанд мегирӣ, якдам ай сабур мегирӣ. Охи, ту маззат нест. Ака Бобоҷон, Аллоҳ ҳифзтон кунад, беҳтарин одами мардума аҳамият натиҳ. Чунки агар як дом соз, мардум мегӯянд, якта дига баршуда мисоқ, зур мешид. Бале, бале, бале. Суми хоҳара буд шава, дальше масъалаи торт завода моро бинед. Майлиш, тамом, тамом. Инами торт завода ҷамъ шавад, як реклама ай мо. Ва ёро ай дигар ҷой ховшон қапидан, адресҳои маро намедонистанд. Хай, акиҷа гунаҳгор худтон ҳасти, қатъи одами посредник, ки регистрация мекард, каса сум кор кард, имрӯз ака бо ҷавоб метиҳам хеле. Ҳар як коре ки мекунӣ, дур чикор кунӣ, фикр кунӣ, ки оё ман дар хона ҳамёро иҷозат бидиҳем, баъдан чӣ мешавад? Инеҷа бояд духтарак душном карда, Аллоҳ ҳидоят кунад. Худованд шуд тябрай. Инам худои хуб, ҳеҷ кас ҳақ надорад дашном кардан, гуноҳашон гирифтааст. Бобоҷон, мӯи сар сара ёфтӣ, не ки тоқира гум кардӣ. Не, тоқӣ ҳаста, бародари азиз, тоқӣ ҳастааст. Просто сара ки мешунӣ, бояд як тӯли 12 то 14 моҳа ҳамун нагрузка набоша. Хуб, шамол бихӯра. Охир бобои қанда ваъда кардӣ дар эфир, мӯи сар мешунонӣ, накардиш, мечаспонем, шашм накунем. Як моҳа будан, ака, регистрашон адвокат садта мега, кора буд мекарда боша. Ака, намедонам, дӯсти худо, ӯ адвоката худтон медонӣ. Адвокату адвокат дора, ширина. Нигаҳ кунед, ҳар кадоми хона доре як каса мегирӣ, агар ки вая проблема шава, хозяин ам проблема мешава. Ин чиза фаромӯш накунед. Э, ҳоҷи, як чи помещения нағз биё бите, ман торт, э, бас, бас, ай байри торт, торт, ай торт қибобӣ. Бачаҷон, пума бача. Салому алайкум, салом раҳмат. Бачама гуфтам, бурум дар дастҳои бачам охи. Ширина бача. Хуб. Тағоша бир, таша, таша. Ох, ина. Хуб, а бача, ҳамуҷа пул бояд ҷамъ шава. Шумо бобои қанд торт ҷум чӣ гуфта? Э, аз барои Аллоҳ, мардуми тоҷик, бас кунед. Кимоб не, ман торт завод кушод. Торт завод, рав дам бигӣ. Як бор, ду бор, се бор будак бира дам гӣ, ҷура. Бастаси ҳамуҷа бурдагишона. Бачатон ҳамуҷа. Бале, мо семейный зиндагӣ мекунем, аҳли баймон қатъӣ. Аввалда акция мекардӣ дар ҳиҷома, мардум ҳаҷ роӣ мекардӣ, ҳозир накардест? Ҳиҷома ман фурӯхтам. Ба бачат как ты, бабаҷон, как ты, нормально? Ака бобоҷон, ман ждать дорум ҳамун видеора. Кадомша, шеринар? А, Одинцовада будем, рӯз ҳамая мегӯй? Как ты, нормально? Дилшод Ҳоҷӣ лаба. Нормально, Аҳмед, нормально. Хуб. Ака, пеши сарма камтар мӯй шинондан дар кор ва всё равно полный кал кардан дар кор. Бале, худшон мекунад, шумо не. Водный стадион, фаҳмидам, бародарҷон, фаҳмидам. Видео меброяд, видео меброяд. Ӯ видео қатъи ҳамон бачааке ки бояд ҳаҷ роӣ кунем, қатъи ҳамае мерояд, иншааллоҳ. Ака, худо кунад, ҳамун 100 000 лайк шава, барои ҳам хотири ҳамон бачааки ҳаҷш роӣ кунем. Ака, ҳам хоҳарака бугӯ, бурава дам гира, камтар асабош ором шава. Дар комментариҳо ҳар хел менависанд, зиқ мешава. Хайр, чӣ кор кунем, бародарои азиз, чӣ кор кунем? Хуб, бача, я телефон номера бинавис: 926 360 71 77, 926 360 71 77. 926 360 71 77. Ҳо, занг зан. Окей, не, худшон кал мекунанд. Айҷавр занг задӣ? Айҷаври торт гӯӣ, то бихезен, торт кунӣ, равгин. Ака бобоҷон, нияти хуб дорӣ ку, худо. Ба ҳамин занг задам: 8 926 360 71 77. Зулайхо, ма камтар пеш торт кардам, баъд эфир дуромад. Алло, сестра, салом алейкум. Пациенты закончили? Что мне делать? Сейчас он готов приехать, да? Да. Хорошо, сейчас. Адрес не знает он. Сейчас я вам пришлю на этот номер адрес. Тут нет номера отправься? Да, потому что я на эфире не могу написать. Сейчас я здесь напишу, хорошо? Давайте смс отправься. Хорошо, хорошо. Дима. мекиши? А? Мекиши? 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 Оридор. Оридор. Чӣ мекиши, бобо? Тихо, бачаҷон. Салому алейкум, алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Сестра, смс что-то не идет. Вы пишите там на бумажка какой-нибудь. Давайте. Дзержинский район. Алло. Деревенский район, да? Да, Дзержинский, улица, да, улица Угрешская, 28. Дзержинская, 28. Нет, Деревенский район. Дзержинский район, улица Угрешская, 28. Слышали, да? Вообще другой этот есть. Дзержинский, Дзержинский показывает вам. Дзержинский, да. Дзержинский, Угрешский, 28. Угрешская улица, Дзержинский, Нет. городской округ Люберцы. Да. У нас же этот. Как-нибудь на WhatsApp никак? Сейчас я постараюсь, сестра. Как если он придет, вот это номер, который я звоню, вот этого пишите, дайте ему, потому что я на эфире не могу, как говорится, не могу потом поднять трубку, хорошо? Дзержинский городской округ Люберцы. Как мне написать? Сейчас, сейчас я напишу, давайте минуту. Сейчас местоположение скину. Мына, телефон-то, WhatsApp-то. Оғузмед бидо. Акаяк, бобоҷон, ҳамин Москва ягон клиники арзон ҳаст? Ҳастай, бародарон. Салому алейкум, бобоҷон. Меган, ай Сбербанк ба Бонки Тоҷикистон дар як моҳ 150 000 рубл бисёр равон кунӣ, проблема мешавад? Бале, конечно, мешавад, бародари азиз. И Дубай ту бумадӣ. Тихо. Сейчас. Хуб. Ҳозир бигзара. Нигаҳ дорам. Салому алейкум, алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб, дӯстони азиз, як ҳаракат дига кунед ку, шерони нар. Ҷога дӯст. Бача. Он голодный, не голодный? Кушать дали ему? Ну, сейчас он как? Вопрос. Нормально, ест, кушать дали. Хорошо, ну что-нибудь тогда, одну тарелку готовим. Надо готовить, чего? Хорошо, сейчас же. Я сказала, пока это гостиница Федерации нельзя. Я бы ей поговорила бы сами. Нет, сестра, потом. Хорошо, сестра. Я бача сарша пираса кардем, я. Як тарелка овқат тиёраш мон, яки ҳаём ҷак чиш кун, ду тухм пазаш, ду картошка, ду такш мон. Дар болош майонез, кетчуп рез, дар холодильник пеш ки омад, хунук хунук мехӯрад. Кинохи бобо? Чӣ? Чӣ гап, ака, нав дохил шудем. Як хоҳар ҳамҷа сум ҷамъ дорем. Хоб. Пума биҷақ. Омад. Ин қадар дар тоҷики мо беақл шидан, ҳурмати худшон намедонанд. Чӣ гапи бифаҳмашон гап мезананд, фикр накарда. Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Ҳо. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Ман арез кардаем, чӣ кор дар кор? Реестр маҳкам боша, хоб, чӣ кунем? Реестр маҳкам карда бошам, Тоҷикистон буре, 3 моҳ бесе биё, бо соз мешавад. Хоб. Хуб, ҳо, беҳтар мешавад. Алло. Алло, Хасан, он покушал, поел бургер, вот это дали мы ему сладости, всё нравится. Ага. Сел на такси? Да, минуту, да, уже сел. Понятно. Хорошо тогда. Вы не Посмотрю, куда он приехал, я заберу его, пусть до. Пайравтач. Хоб, акай Бобоҷон, клиникаҳои худат реклама мекунӣ, ай увода мошенник нест, гап задан баробар пулта мегиранд. Ай урусо мерай, касалита мебинанд, нарху навоша меган, хушрӯ расчёт мекунанд. Тоҷик худмон не за что 17 000 гирифта. Шамил, бо и тараф гузаштӣ, СВО шти, оши иса задӣ, уса задӣ, бо клиникҳоро чӣ кардӣ? Шери нари. Хуб, дӯстони азиз, мо бо шумо хиёл мекунем, худоҳофизӣ мекунем. Бо шумо буд Бобоҷон 88-и бывший кал. Сейчас, который у него сейчас есть волос. Хоҳарҷон, то мурда. Хуб, ана, дӯстони азиз, худаш подшоҳ ҳаста. Боз Парвардигор подшоҳ, подшоҳи рӯи замин бахшак. Бобоҷон, саломат бошед. Ба он хотир, бародаро, ина ҷамъу ҷамъ, алҳамдулиллоҳ, ина 201 655 сум ҷамъ шид. Парвардигор нигаҳбон ту боша. Хак, чӣ гӯям, ки нагуфтарам беҳтар аст. Забон дар даҳон посбони сар аст. Парвардигоро, моро аз балоҳову аз таҳматҳои ба ном мусалмонҳо нигаҳдор бош. Парвардигор, қиёмат мо обод бигардон. Парвардигор, инаи хетероро ҳидоят кард. Ма як раҳматӣ мома доштем, гапҳои хел коғазпеч дошт, қанд мепечонем, анами мекушоиш ба маза, гапҳои ба маза бисёр медонам. Шамил, 100% шер аст. Биё, нагум, ту ягон гап хафа мешавӣ. Баъд ягон ҷо мебинӣ, мегӯям, бародар ман дар ҳамин эфираш ҳам хеле гуфт. Ба худо, як хел шукр сози, Аҳмадҷон, як хел гапҳое ту мегӯм, ки дигар то ҳаёти амр дорӣ ку ҳам блогера мегӯянд, дилат беҳазр мешавад. Ба ҳам хотир, Зулайхо Исломова кадме ҳасте, ки шиносем, Гизалабод метавон. Трамп то ҳол ҳақорат мекунад. Парвардигор ҳама мо ҳидоят кунад. Рустамбой, ҳақорат мекунанд, гунаҳгор бошем, ба сар мо мерава гуноҳ. Мо ҳақоратҳошон бегуноҳ бошем, ба худшон бармегардад. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Беҳтарин. Хуб, хуб, бародарои азиз, ҷамъу ҷамъ мо ҳамин хоҳаре, ки дар пешмо нишастагӣ, ай 701 ҳазорш ҷамъ кардем, 99 ҳазорига бояд ҷамъ кунем, иншааллоҳ. 99 сумигарам меёвем. Соат ба вақти Москва 20-та камдуи шаб. Як бачара мӯи сар часпондем дар клиникаму, ҳозир бояд қабулш кунем, дар иҷа бииста то саҳара, барои ҷои хоб надошт. Бо иншааллоҳ чӣ кор мекунам, бо ҷамъ мекунем, 99 сум мекаша, иншааллоҳ. Алҳамдулилла. Салому алайкум. Боши, калҷон, шӯхӣ мекунам, гизалат мекунем. Чи ҳеҷ намедонам, чи ҳақорат накардам, гапи зуд. Чива саволе метаҳанд, кортон картон мекунанд? Не, савол метиҳем, суолҳои дар кори ти, саволи провокатсиони чи дар кор? Хуб, хуб, пули масҷид хӯрда ба бас накарди. Аллоҳ лаънат кунад, касе пули масҷидам хӯрда, ва Аллоҳ лаънат кунад таҳматча. Беҳтаринам ту нест, Абубакр Таҷик. Шеринар. Хуб, агар 10 миллион миллиард доллар дошта бошӣ, бо офир мекунӣ, пул ҷамъ мекунӣ ё киссаи худат хайр мекунӣ? Ҳамун 10 миллионша иқаша тира метиҳем, иқаша ҳами ниёзмандора. Одам хуб боша, ҳама дӯст медорад. Хуб, лаънат кардан бегуноҳ дар худат меравад. Ба ҳамон хотир гуфтаи содум ку, касе ки ҳаму тӯҳмат чишам, агар ки гунаҳгор бошаву тӯҳмат кунад, ба худша меравад, хӯрандарам. Хуб, бобоҷон, шланги фурӯшӣ дорӣ? Ҳо, шланги фурӯшӣ дорем. Бояд мо аввал барем сарчишмаро бибинем, мақсад, чене чоқ кунем. Шланги 32 мерава, 50 мерава, мақсад, 25 мерава, 15. Баъд мебарем, чен мекунем, мекашем. Бале, бале, дорем. Ассалому алайкум, ака, чӣ навигарӣ? Алҳамдулилла, ҷай хоҳар сум ҷамъ дорем. Аку, гол задам. Не, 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 мо гол наоборот медавад дига. Алҳамдулилло, алҳамдулилло. Бачаҳо, гапи зиёдида сум партоед, амҷа як ҳаракат дига кунед ку. Худо нигаҳбон боша, додар. Ғариборо дастгирӣ кун, бобоҷон. Иншаалло, ба қадри имкон. Бошӣ, ҷиян, саломат бошӣ. Бачаҳо, инами картаами хоҳарҷон дар пеш муштагия, як ҳаракат кунед. 99 ҳазор дига дар кора, 99 ҳазор. Уҷе моҳ омадем, саркалапо шидем, уҷе 90 фоиза ҷамъ кардем, 99 ҳазор дигаш монда. Бо ту бояд наравӣ, чем накунӣ ку, просто пурсӣ, ки шланг чанд дар кор. Охи, ин чия, шумо надонед, қисса қиссаи дуроза. Худо ҳидоят мекунад. Агар ягон гапи ноҷур гуфта бошам, ҳазор бор бахш. Не, ҳама хуба, Парвардигор ҳамаи моро бахша, ҳама хатокор аст. Иншоалло, ҷамъ мешавад, иншоалло. Аллоҳ ҳидоят кунад, омин. Парвардигор ҳамамо ҳидоят кунад. Алё, ассалому алайкум. Бале, бародар. Овоз хомӯш кунед. Ано, гап занек. Аллоҳ ҳидоят кунад ҳамаи моро, омин. Аллоҳ шуморо ранги додар, ака, апа, хоҳар дӯст медорам. Сурия, саломат бошӣ, Аллоҳ баракатия. Бар зудӣ қимат имон дошта боша, ай сукут кун, ай сухани нек дар хейтаро гап безеб бизананд, дар дилшон раҳм ҳаст. Худо накунад, дар ягон пастӣ бизананд, зиқ мешаванд. Як бор штукатур, як бор, ягон бор штукатур кардагӣ, мусор ҷамъ кардагӣ ай этажо? Омин, омин. Ана ками саволи хуб дод. Нигаҳ кун, ман дар 16 этажа, 25 этажа кор мекардам. То 16-ҳам этажа растворо ай якум мешӯридим, мебурдам. 6 моҳ кор кардам, подсобник мегӯям. Мусорда кор накардам, мусор кор кардам дар Европа, дар Норвегия. Мусорое ки ами мепартофтанд, мо ҳамора ҷидо мекардем, коғаз шараси исусуд завод буд. 6 моҳ кор кардам. 2,5 сол дар мобайни гиҳи гово кор мекардем. Чӣ мегӯянд, скотник кор кардам, говҷӯш кор кардам, дояраш мегуфтанд. Ҳамаи кори сахта кардагим, дӯсти худо. Москва. Ман хондастам ҳамаша, ака, акаҷон, ман мисол худам хондагим, худтонам хондагим, мефаҳм, одамои бекор бисёрам. Мумкин бисёре ҷа успеть намекунад. Умар, Умар. Аку як модар кор мекунам, барои ҳамин маҷбур шудам, акаҷон, манам намехостам, ки дар пасиди ман. Занг зан, шоти бучид ба фирм. Хоб. Телефонтон мурд, акаҷон. Чӣ гапа, ака? Ҳамҷа як хоҳар астум, ҷамъ дорем. Акай Бобоҷон, шумо дар Инстаграм, Ютуб ай пишти домулло Абдураҳим популяр нишидӣ, роста ҳами? Не, не, ай шумо пурсед. Ака, ман касалии ракам, ҳамиҷа лечение дорам? Аллоҳ худаш медонад, намедонам. Худоро шукр, раҳмат. Омин, акаҷон, шумо худо нигаҳбон бошад. Шумо нигаҳбон. Алҳамдулиллоҳ. Ҷамъбаст шуд, меро давом метиҳед? Ҳол мера. Хов намера, не. Ака, ё мепурсанд, дилшу месӯзад. Апа, ҳамун хонаро бугӯ, як бори сигардан. Мардум, дуо кунед, дар ватан сел борида. Бале, хай, ман хоб мерам. Хоби хуш. Ҳаму хуб гаштем. Чӣ дораҷам? Ҳа? Ой, бачаҷон. Кай. Салому алайкум. Алайкум салом, бародарҷон, созӣ? Салому алайкум, ака бобоҷон. Алайкум салом. Я говорю, болею раком. Везде отказали, здесь взяли, здесь. И честно, меня арест дали. Салом алейкум. Ҳозир хуб, дӯстони азиз, ҳоҷӣ, ба пеш, саломат бошӣ, бародари азиз. Дар Тоҷикистон шудам. Бале, бале, Аллоҳ баракатон тия. Мо бояд хомӯш кунем, соат дии шавай. Остальныйш 99 000 гап пага. Аллоҳ баракатон тия. Ина 201 000 ҷамъ шид. Бачаҳое ки 2 рӯз, 3 рӯз қатъимо буданд, чун медонанд, ҳеҷ ҳеҷ нафаҳмидамаш. Ина, шукр, ҳамиҷа. Аллоҳ баракатон тия. Раҳмати Худо барои дастгириту. Ассалому алайкум.